ина марамат 15000 сомон BMW тройка 95 сол мошин нахаду 15000 сомон охири нарх бе савдо 95 сол мотори 1.8 кати. Дӯстони азиз марамат тамошо кунед. хоб дӯстони азиз мошин дарош рӯшноӣ аст на салон рулуш ина мошин 1.8 газ бензин амаш кор мекунад. на салонуш мошин як даст гаштага. дӯстони азиз ҳолати балонуш пачка марамат тамошо краскас кор надорад. дӯстони азиз 15000 сомон BMW тройка ина марамат. дӯстони азиз ина балоша дискашам ҳаст ахира запаска яъне ки ин ҳар ранги навай ҳамашон ҳаста. масалан хито мегирем мечаспонем дискош яъне ахила ҳаста. мотор 1.8 дӯстони азиз мошин бензин газ неки дӯстони азиз документош бучдаги аст утил дорад. документош ин нав буч мега як ҳафта пеш 15000 сомон охири нарх агар хоҳен давениса метиҳам. марамат дар шаҳри бухтара мошин омада аз пеш бинем.